Анакаҷон, фарқияти двухслойка кати однослойкаш. ин як гули навмон аллея ном дорад. Аллеяи нав. Гулош хеле ки бинед бихат хушрӯ мебояд. Қавсишон 2.5 сантиметр мебошад ака. Пушту қафош полный краска, дурнош хати краска мебошад. 10 сол кафолат дорад. Як намуди версал ном дорад. се размер хат мешавад. 30 ба 30, 10 ба 10, 10 ба 10. Мардумон мо мегӯяд ки борикаи намешавад, мечикана сиёсат. Катисваш дагабая канами расор. Ина стили нави хайтек мунай одна. Ина бо однослойкай семент сафед ва куми сафед қати рехтагиай, саб сафедай. И гулмон версаж ном дорад ака. Ина қолипҳои нав па нав дорем ака. Қолабоша мефурӯшем ака, ҳастай. Қолабош, химикат, барои қолабош шудан кислота дорем ака. Адресмон ин тарафи гаи омоданда. Рӯ парои Toyota центр мешавам. Рӯ парои Toyota центр якум цех. Айсини балх бошад. Айсини балх омаданда дуюм цех мебошад. Номеромон 033 12 00 09 88 820 0060. Ҳамаш Telegram, WhatsApp, Instagram ҳамаш дорем. Салому алейкум ака. Нархои бурчаткотон як бор мефаҳмондем? Салому алейкум. Ин бурчаткамон ака 40 сомон сар мешавад нархош то 85 90 сомон дорем нархош. Ин чӣ хеле ки дидесен варианти петно хатиай ҳамаш однослойка, як слоя мешавад тошитиш хати. Качествошон то 10 сол гарантия дорем. Иншалло качество ҳамаш беҳтарин аст. Ё ҳамаш якслоян? Ин ҳамаш як слоя. Якслой кати дуслоя чӣ фарқ дорад акаҷон? Як слоя ака полный краска мешавад, ғафсиш 2.5 сантиметр ҳамаш тарозу хати шур када мана чӣ хеле ки фаҳмондем 10 сол кафолат дорад. Ана двухслойка бошад, болош 1 сантиметр краска дорад, он химикат хати, ана қафош расор холи мешавад. О баъди 2 сол 3 сол сармо бизанад, болош мехезад, ӯ ҷазир мешавад. Барои аввал однослойка беҳтарин аст. Аҳа. Нархи иш акаҷон? Нархи ӯ ака 90 сомон аст. Однослойка подмраморния. Як квадратша, як квадратста чанд? Як квадратста 11 дона калон, 11 дона майда. Ана акаҷон, нархи ё? Нархи ё ака ана однослойка бошад 80 сомон аст. Ана двухслойка бошад ака нархи 50 сомон мебошад. Ин стили нави хайтек мунай однослойкаш 75 сомон ака. Ана двухслойкаш бошад 50 сомон аст. Ин сементои сафед қат мешавад, сафедош сементои эронӣ қатия. ҳамаш барои однослойкаш 10 сол кафолат аст. ана боз як намуди версал ном дорад. се размер қат мешавад, 30 ба 30, 10 ба 30, 10 ба 10. беҳтарин выбирай. Однослойкаш 90 сомон, варианти петно қати шурӯъ карда рехта метавонӣ. Заказ қати. Ана иш акаҷон? гули ин очабача ном дорад. Ин ҳамаи Тоҷикистонда мода шудагиай. хеле ашиди гул дар Тоҷикистон ёфтан қиин нест. Инами гул обычный қати сурх бошад, двухслойка бошад, нархи инами ҳардуш 40 сомон гуфтем. нархи арзону инами ҳардуш. Двухслойкаш ана як слояш бошад, ҳамира ҳами гула як слояш 60 сомон аст. Агар зард кати бошад чӣ? Зард кати бошад 75 сомон мешавад. Камак нархш Однослойкаш. Двухслойкаш бошад 50 сомон. Ана иш акаҷон? ин гулмон Астана ном дорад. Астана 11 та калон, 11 та майдаш як квадрат ҳисоб мешавад. куми сафед, семент сафед хати однослойкаш 85 сомон ака. качествош беҳтарин хати. ин як
гули навмон алея ном дорад, алеяи нав. Гулоши хеле ки бинед бихат хушрӯ мебояд. ин ҳам однослойкаш 80 сомон якад, двухслойкаш 50 сомон. ҳамаш аз заказ хати хушрӯ карда рехта мекунем. ина расветкаи дигар алеяи навмон подмрамонный вариант пятнёхати сафед сиёҳ. иш 90 сомон ака подмрамонный версия. Ёдем 10 сол гарантия. барои однослойка ҳамаш 10 сол гарантия. Кафолатиш 10 сол аст однослойка. Ана иша кажем. иш неми зарди лимония ирам сементи эронӣ қатӣ мебирояд. ишам нархош 80 сомон аст однослойкаш. Ана иша кажем. гули астанаи лимония ишам ака 80 сомон аст однослойка. ишам 10 сол кафолат дорад. ҳамаш качествен меяд. Двухслойкашам мезанем 50 сом 55 сом нигоҳ карда канад. Ана иш. И гулмон хеле ки расветкаш али чидагай бисёр мардум да бехат махсус шудагай и гулмон сафеду тёмно-коричневый. нарх однослойкаш куми сафед семин сафед хати 85 сомон аст. ана двухслойкаш бошад 55 сомон аст. Рафтем. Иш. ина гули алея ям нархош 80 сом однослойкаш, двухслойкаш 50 сом. Ана кажон фарқияти двухслойка кати однослойкаш. Як гап занитини. фарқияти однослойка ака ана хеле ки дидесен ба берун гуфтем 10 сол кафолат дорем. қавсишон 2.5 сантиметр мебошад ака. пушту хафош полный краска, дурнош хати краска мебошад. 10 сол кафолат дорад. И мардумон мо мегӯяд ки борикаи намешава, мечкана сиёсат. Качестваш дагабая ака. Нами расор чанқа қавс, чанқа хушрӯ буромад, ҳамон қад истоданаш хуб мебошад. ана фарқияти двухслойка бо однослойка меяд ки двухслойка болош 1 сантиметр расор краска мебошад, қафош расор холи мебошад. расораш баъд ин баъди 3 сол баъди 5 сол краскаш мумкин ҳамон сармо бизанад, мумкин бихезад. ям намехезад, мехезад намегем, мумкин бихезад ака. Гарантия нест. ида 2 сол гарантия метем. 2 сол гарантия метем. И барои ки мақсад полный краска надорад. барои иш полная краска. иш полный краска. барои ҳам полная краска будагиш барои хеле качествени меяд хеле. мақсад и тонки айкуи. нархшам вобаста барои ҳамин бисёртар расход мешавад, бисёртар кормона вақтмона мегирад. барои ҳавай нархи ин камтар қиматтар мебошад. чем двухслойка. И чанд сум буд? Фарқиятш аз нархша я бар дигар дадем. фарқияти однослойка 80 сомон ака. двухслойка бошад 50 сом ака. Як квадратишда. Як квадрат чанд дона меравад ин? Як квадратишда 12 та калон, 12 та хеле сурхчаи майда. ҳаршам ҳам хеле шам. ина бо однослойкаи семент сафед ва куми сафед қати рехтагиай, сабз сафедай. қатисош чӣ хел киднен? ҷурбад омадагиай. однотон дар ветерина вариант пятно қати зада будем, инҷа заказ қати буд. сабз сафеда. чӣ ном дора гуфти гули чӣ? И гули алеяи нав. хеле буромада вай шуда истаги. хеле гладки не? не гладки не. И барои зимистон ҳам хуб мебошад. яхта вайда. ина бо гули сафеди астана. шелкибни ранги шишавори ялтас мекунад. лес мекунад. ям однослойка. ами чанқа намдо ҳаста, ҳамаша расветкоша заказ кунан агар хеле цвет боша рехта метем. и гулмон версаж ном дорад ака. ана як донаш 50 сантиметр мешавад дарозиш. однослойка сифатҳои беҳтаринай.
ира донаш 20 сомонӣ додастем ҳозир 1 метр 40 сомонӣ меғалтад вагони метр як донаш дар рӯзи чанд меи? 50 50 сантиметр. сантиметр. Доставкатон ҳаст якам? Доставка рака мошиношинос ҳастам гап мезанем мақсад чон маомила мекунам. Усто проблема не усто ёфта метавонем ака. Усто дар кор боша, устоям ҳаст. Номерои устурам агар дар кор шавам онҷа мемонӣ договор мекунам мезанам. Акаҷон ин қолабошам ҳаста? Ин қолабош мисол мада бисёр занг мезана ака ҳамон қолабашам душамда ёфт мешава, ҳамон химикатш ёфт мешава. Ам шумо да ҳастед фурӯшӣ ам хеле ёфта мешавад? Қолабоша мефурӯшем ака, ҳастай қолабош, химикат, барои қолабош шудан кислота дорем ака. Ҳама чиз дорем ака. Мақсад сехҳои нав бошанд агар алоқа бигӯям, нархҳои арзонтар карда иншоалло мефурӯшем. Ина қолибҳои нав па нав дорем ака, ана фурӯшда заказ кунам оварда метавонем ака, проблема нест. Ҳаминҷода чанд гулоро дидем ку ҳамаш қолибош заказ кунам оварда метавонем. Мефурӯшӣ, на? Адреситон акаҷон? Адресмон ин тарафи гаи омоданда рӯпарои Toyota центр мешавам. Рӯпарои Toyota центр якум цех. Айсини балх бошад. Айсини балх омоданда дуюм цех мебошад. Номеромон 033 12 00 88 820 0060. Ҳамаш Telegram, WhatsApp, Instagram ҳамаш дорем. Instagram каналтон ҳаст, Instagram дорем, олами мозаикаҳо. Метавонед ки ба ҳамон номерҳо алоқа биёред, заказ кунед. Саломат бошед ака, ҳамон. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.